салом ба ҳамаи дӯстдорони илм ва соҳаи байторӣ. хуш омадед ба Ветмастер TG, аввалин ва ягона платформае ки ба рушди соҳаи ветеринарӣ дар Тоҷикистон бахшида шудааст. ман Мухторзода Шодрӯз донишҷӯи соҳаи ветеринарӣ мебошам. ҳадафи ман аз таъсиси ин канал баланд бардоштани сатҳи дониши ветеринарӣ, нишон додани аҳамияти воқеии ин соҳа ва ҳавасманд кардани ҷавонон барои пайравӣ аз роҳи илм аст. имрӯз ҷаҳони муосир бо суръат рушд мекунад. технологияҳо, инноватсияҳо ва илм дар ҳама самтҳо пеш мераванд. ветеринария низ бояд қадами худро бо замон ҳамоҳанг созад, зеро саломатии ҳайвонот қисми ҷудонашавандаи саломатии инсон ва ҷомеа аст. дар Тоҷикистон соҳаи чорводорӣ яке аз асосҳои иқтисодиёт мебошад. аммо бе системаи пурқуввати ветеринарӣ ин соҳа рушд карда наметавонад. дар Ветмастер TG мо якҷоя меомӯзем чӣ гуна бемориҳои сироятии ҳайвонотро сари вақт шиносем, чӣ гуна табобати дуруст ва бехатар анҷом диҳем, чӣ гуна ваксинаҳо кор мекунанд ва чаро онҳо муҳиманд, чӣ гуна шароити беҳдоштиро дар хоҷагиҳо нигоҳ дорем ва чӣ гуна илмҳои нав, биотехнология, микробиология ва фармакология дар байторӣ нақши муҳим мебозанд. ин канал танҳо барои донишҷӯён нест, балки барои ҳар касест ки мехоҳад фаҳмад чаро ветеринар на танҳо табиби ҳайвонот, балки муҳофизи ҳаёт, маҳсулнокӣ ва амнияти озуқаворӣ мебошад. дар ҳар видео ман кӯшиш мекунам ки маълумотро бо забони фаҳмо ва асоси илмӣ пешниҳод намоям. шумо мебинед таҷрибаҳои амалӣ, шарҳи таҷҳизот, усулҳои ташхис ва натиҷаҳои тадқиқотҳои нав ки метавонанд барои ҳар як мутахассис муфид бошанд. ҳадафи Ветмастер TG на танҳо омӯзонидан аст, балки ташаккули насли нави ветеринарони тоҷик, мутахассисони донишманд, масъулиятнок ва дорои тафаккури илмӣ. ман мехоҳам ин канал ба як майдони мубодилаи таҷриба табдил ёбад, ки дар он донишҷӯён, муаллимон ва коршиносон метавонанд андешаҳои худро иброз кунанд ва якдигарро дастгирӣ намоянд. мо бояд фаҳмем ҳар як ҳайвон манбаи зиндагӣ, ғизо ва оромии инсон аст. ҳифзи саломатии онҳо вазифаи ахлоқӣ ва илмии мост. аз ҳамин сабаб ветеринария танҳо як касб нест. ин масъулият, садоқат ва дониши баланд талаб мекунад. агар шумо мехоҳед бештар дар бораи табобат, ташхис, нигоҳубин ва илмҳои марбут ба ҳайвонот биомӯзед, пас Ветмастер TG маҳз барои шумост. обуна шавед, видеоҳоро тамошо кунед, савол гузоред ва биёед якҷо сатҳи соҳаи байтории Тоҷикистонро ба зинаи нав бардорем. ҳар як дониш як қадам ба сӯи пешрафт аст. ҳар як иқдом як саҳм дар рушди илм аст. Ветмастер TG: илм, таҷриба ва масъулият барои насли нав.